ҳамдиёри азиз 15 октябри 2024 қарор дорем дар Туркия вилояти Спарта ва ман ду боғро ба шумо нишон медиҳам. Мана ин боғи себи 2 сола ниҳолҳои галавал будааст. Оз мепурсем чанд ба чанд шунондагӣ. Ин тарафаш ниҳолҳои 2 солаи Скарлет. Исмат ака эбе аз амҷа сар мекунем. Ин нави Скарлет. Скарлет. Сурх мешавад биёд? Кырмызы. Сурх мешавад. Ин чанд сола? 2. Ин ниҳолҳо 2 сола. Байнашон чанд метр? 2,5. 4,5. 3 ва 4. 2 ба 4. 2 ба 4. Аку гӯяд ки ин такпайвандаш чи? Ана чи не? 106 mm 106. 106. MM 106. Ин баландиаш чанд қадар мешавад? Kaç metre olur? 4,5. 4 metre mesela. 4 метр. Ин ба сутуми сим дар кор нест? Ҳечи дар кор набудаст. Ҳамдиёрон азиз, инҷаш себи галавал. Инам яке себҳои пеш-пеши ҷаҳон мебошад. Инам ҳаме хел 2 ба 3 шинонда шудааст. 2 ба 4. Бахшиш. 2 ба 4. 2 сола аст. Бо оби қатрагӣ об метиҳад. Ман аз тарафи шамол из тараф истам ки ба ҳазор овози ман биёяд. Ман ҳамдиёрон азиз ин хел боғ кунед. 2 ба 4. такпайванди MM 106. ин 4 метр мешавад. Инро лекин бурида истода сахти бад намемонанд калон шавад ва аз ин себҳои беҳтарин мегирад. Ман ҳамдиёрон азиз мо байнашро бинед чӣ хел хушрӯй тоза кардагӣ меҳнат кардагӣ. Аз мо мешинонану баъд бисёрашон намедонам пулро аз осмонӣ меёбанд бедарди миён меёбанд баъд нигоҳ намекунанд боғ намешаду баъд аз дарахтфурӯш каштали дарахтфурӯша мегиранд ки боғат нашуд. Ои меҳнатро бинед. Вақте ки шинондед пулатронро соҳибӣ кунеду меҳнат кунеду мева гиред. бепарвоӣ накунед. Ҳамдиёрон азиз, манам ба шумо як навъи боғро сохтанро нишон додам. 2 ба 4 тагрешаи MM 106 то 4 метра мешудааст. абреска мекунанд, сутум дар кор нест, оби қатрагӣ ҳаст. ҳай бихаш пору рехта ҷуфт када меравед. Манам мобайнаш беҳтарин боғ мешавад. 2 намуд себ инҷа ба галавал, беҳтарин себи ҷаҳонӣ ва Скарлет. Баяш. Ана хел боғҳо обод кунед. ҳамдиёрони азиз, мо неҳолаашро мебиёрем. хоҳед дар такпайванди M9 1 метр мешинонед, хоҳед дар такпайванди M106 ёки M111. худо нигаҳбони шумо бошад, маъқул бошад ягон гап нависед, лайк монед.